Ман аслан ҳамин хел инсона ман мусалмон гуфта наметавонам. Охир ту мусалмон бошӣ, дилат намесӯза, э, ту номус надорӣ, ту қалб надорӣ ё ки ту ягон ҳайвонӣ? Ор нанг бар ҳамаи мо тоҷикон буд, бар ҳамаи тоҷикистониён буд, ки ҳолати модари тоҷик дар чунин ҳолат аст. Илтиҷо дорам, ба корҳои террористӣ, ба корҳое ки дар он ҷо куштору ваҳшату ногуворӣ аст, даст назанед. Ту дар қадди кӯчаҳои шаҳри Душанбе ё ки шаҳри Хуҷанд ё ки шаҳри, масалан, Қурғантепа шумо бояд ки чанд сум пардохт кунед? 2500, 3000 сомон пардохт кунед, ки дар он ҷо шуморо ба кор бигиранд. Дар дохили ватани худатон ба хотири як ҷои кори ночиз бояд ки чӣ кор кунед? 300, 2000 сомон, 1500 сомон пул пардохт кунед. Ҳаминро мебинед. Ӯ рӯз ман ба як парастор суҳбат мекардам, ки дар Қараболо кор мекард. Гуфт, ки ман бар ивази ине ки дар ин ҷо мара кор бигиранд, ман 2500 сомон пардохт кардам. Дар бо ба иловаи ин ман духтур гузаштам ва ҳар ҷое ки ман мерам, духтур мегузарам, барои як сертификат ман пул пардохт мекунам. Тақрибан ҳамин чор ҷои кор барои ман 4000 сомонӣ ғалтид, яъне 4000 сомонӣ ман пардохт кардам, ки дар умум барои як парастор шидан, ки маошаш 1000 сомона аст, ҷои кор бигирам. 1000 сомон, барои 1000 сомон ҳар моҳ гирифтани ман 4000 сомон пардохт кардам. Барои ин кор кардан ман бояд 6 моҳ кор кунам. Чаро? Чун 4 моҳ ман масрафи раҳумат дорам. Ман дар 4 моҳ кор кардан ҳатто ҳам 4000 сомони худ ман намегирам. Дар дохили ватани худамон бар ивази ҷои кор додан аз шумо пул мегиранд. Ҳоли чӣ мерасад Федератсияи Русия? Онҳо аз куҷо ёд гирифтанд дар Федератсияи Русия, ки соли 2014 тоҷика мегуфтанд, ки ту барои ин ҷо кор кардан, барои аробакашӣ, барои руфтучӯб кардан ту бояд 400 доллар бидӣ, ки мо тура корат бигирем? Онҳо ин корра як якбора инҷур аз пеши худшо фикр накарданд, балки омӯхтанд, ки тоҷик ягон муҳофиз надорад. Дар дохили ватани худаш тоҷика ин корро мекунанд. Ҳамин корро карданд ва имрӯз мебинед, ки ҳамин модар ошкоро, бисёр боҷасорона. Ташаккур ба ин модар, ки ин чизҳоро гуфт. Зиёд ҳолатҳо дар дохили Тоҷикистон ҳаст, ки бо пул ҷои корро мехарӣ, вале мардум намегӯянд. Ин модар ҷасорона ҳамин ҳарфа зад. Бозам ҳамин навора ман аз нав мемонам, шумо хуб диққат кунед, гӯш кунед. Ҳамин модар мегӯяд, ки агар ман ин маблаға медоштам, ман кор намекардам. Ман надорам ҳамин маблағи ҷои корро бигирам. Барои ман ҷои кор муҳайё кунед. Гуфтед, 100 000 ҷои кор ман таъмин кардам. Хуб, ҷои кор нест. Ман ҷои кор мерам, барои ман барои як руфту чӯб кардан 2000 сомон, 2500 сомон талаб мекунад. Хуб диққат битиҳен, садои ҳамин модарро як бори дига гӯш кунен. Ин ҳолат ҳолати дохили ватани худи мо аст, берун аз ватан нест. Ҳамин модар як касе ки аз ин пул мегирад, ки модари як касе дига аст, падари як касе дига аст, бародари як касе дига аст, дар як хонаводае кор мекунад, ки бародараш, хоҳараш, фарзандаш дар муҳоҷирати меҳнатӣ аст, дар ҳамон ҷо азоб мекашад. Медонад ҳолати ҳамин модарро, боз ҳам чӣ кор мекунад? Фасод талаб мекунад. Нанг ва туф бар чунин ҳолат бод. Нанг бар ҳар касе ки бар ин кор даст мезанад. Туф барои ҳар касе ки аз чунин эҳсосҳо фасод мегирад, мол мегирад, модарро намегузорад, ки як модари тоҷик вақте ки аз Федератсияи Русия заҳмат талош кашида, депортатсияш кардиян, бечора фарзандча нони хӯрондан надора, оби чашмаш мереза. Вале шумо беномусо, шумо ахмақо, шумо касофато меоед, раҳи ҳамин модарро мегиред ва бар иваз як ҷои кори ночиз барош азаш бо пул талаб доред. Шумо ҳолати як модарро мебинед, анкетаи ҳаминро мебинед, ки ҳамин модар фарзанд дорад, ҳамин модар хонаву дар ҳолати зиндагиш бадтар аст. Ҳаминро мебинед. Охе, касофат, ту чӣ хел ҷасорат мекунӣ, ту чӣ хел виҷдон дорӣ, ки аз ҳамин модар пул мегирӣ? Виҷдон дорӣ аслан? Ҳамин виҷдони ту дар куҷо аст? Тоҷик кай хел бевиҷдон шида буд? Тоҷик дар кадом ҳолат ин қадар беномус буд, ин қадар бевиҷдон буд, ки аз модари чунин ҳолата пул мегирад? Ман аслан ҳамин хел инсона ман мусалмон гуфта наметавонам. Охир ту мусалмон бошӣ, дилат намесӯза, э, ту номус надорӣ, ту қалб надорӣ ё ки ту ягон ҳайвонӣ? Ба валлоҳӣ, ман намедонам, ки куҷои ин ахбора. Ман ҳамин модара куд, ман чанд рӯз наворша нигоҳ мекунам. Дар Радиои Озодирам нашр шуд, дар тамоми расо. Ба Худо қасам, чашмот ашк мереза, об мереза аз чашмот. Виҷдон надошта бошӣ, ки ту ҳамин хел модаре, ки чанд фарзанд дора, аз Федератсияи Русия депортатсияш карданд, пул надора, биё барои ман пул биде, ки ман тура корот бигирам. Ба Худо қасам, дар чунин ҳолате ку бояд мо ҳамамон нафрин кунем ба худамон, ки эй мард, мо мардем, номус дорем, модари мо аст. Дар чунин ҳолат мо бояд виҷдони худмон як бор нигаҳ кунем, бихапем: ҳамин мо воқеан номус дорем ё надорем? Мо дар куҷо зиндагӣ дорем? Ватани мо ба чунин ҳолат омада раста. Ин модар фардо метавона модари худат боша, модари як каси дигар боша, модари ҳамсоятон боша, ҳар касе метавона бошад. Ба Худо, шарм ҳаё кунен, номус кунен. Ор нанг бар ҳамаи мо тоҷикон буд, бар ҳамаи тоҷикистониён буд, ки ҳолати модари тоҷик дар чунин ҳолат аст. Баъд мегӯянд, ки тоҷика дар Федератсияи Русия ба зарба задан, шаташ задан, дар шикамаш задан. Охир дар дохили ватани худмо мо ҳам тоҷик ҳамин хел дорем. Дар дохили ватани худмо мо тоҷика ҷои кор наметиҳем. Мо худмо пул мегирем, мо худмо зарба мезанем, мо худмо мезанем. Тоҷика дар дохили ватани худмо беномус, беор кардем, бефарҳангиш кардем, бешахсиятиш кардем.